дар ноҳияи шаҳри нав низ сокинони ватандӯсту ободкори ин гӯшаи мамлакат ҷашни миллии кишвар рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро истиқбол гирифтанд. намоядагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонон дар рафти суханрониашон қайд намуданд ки боиси сарфарозист ки ҷашни бузурги миллӣ рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мардуми тамаддунсозу ободгар ва заҳматпешаву бо фарҳанги ноҳияи шаҳри нав бо рӯҳияи тоза истиқбол гирифта дар ҳамдастӣ баҳри пурра ва дар амал татбиқ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чораҳои амалӣ андешида, забоне ки дар тӯли асрҳо бузургон, олимон, шоирону нависандагон бо он сухан гуфтаву эҷод карданд, беолоишу покиза нигоҳ дошта Тоҷикистони соҳиб истиқлолро дар арсаи байналмилалӣ ба қатори дигар давлатҳои тараққикардаи дунё баробар намуда ва барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. имрӯз ҳар яки моро низ зарур аст ки ин рисолаи тарихӣ ва суннатҳои неки миллиро идома бахшида кишвари худро ба мулки ободу зебо табдил диҳем ва як сарзамини пешрафтаву шукуфоро барои наслҳои оянда ба мерос гузорем, то ки онҳо дар фазои сулҳу осоиши пойдор ва ваҳдати ҷовидонаи миллӣ зиндагӣ карда ватани муқаддасамонро ҳифзу нигаҳдорӣ намоянд. дар ин чорабинӣ аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳрнав ба фаъолони ноҳия ки ба пешрафти иқтисодиёту иҷтимоиёт саҳми арзанда гузоштанд ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ба рӯзи забони давлатӣ рост омадани рӯзи касбии омӯзгорон мантиқӣ аст, яъне ба маврид аст ва бояд гуфт ки маҳз ҳамин омӯзгорон имрӯз кӯшишу талош мекунанд ки пуштибон ва тарғибгари забони миллию давлатии тоҷикӣ бошанд. дар рӯзи таҷлил аз забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи касбии омӯзгорон як қатор омӯзгорони фаъол ва як қатор хонандагони фаъоле ки дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳурӣ ширкат варзида буданд бо ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав сарфароз гардонида шуданд ва ин метавонад ки ҳам омӯзгорон ва ҳам толибилмони муассисаҳои гуногуни дар ҳудуди ноҳияи шаҳри нав фаъолияткунандаро ҳавасманд бигардонад ва масъулияти омӯзгоронро вобаста ба касби пуршарафи омӯзгорӣ бештар гардонида бошад. کارمندان شعبه فرهنگ نزد مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهرنو با سرود و ترانه و نمایش‌های جالب یک برنامه کنسرتی پیشکش حاضرین گردانیدند.